ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. бо мақсади дар амал татбиқ намудани нақшачорибиниҳои паёми солонаи пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба номи Олим Бобоев бо иштироки фаъолони шаҳру деҳоти Панҷакент мулоқоти директори маркази исломшиносии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдураҳим Холиқзода баргузор гардид. дар кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоеви шаҳри Панҷакент мулоқоти директори маркази исломшиносии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доктори илми таърих профессор Абдураҳим Холиқзода бо фаъолони шаҳри Панҷакент баргузор гардид. мулоқотро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ифтитоҳ намуда меҳмононро ба шаҳри бостонии Панҷакент хайрамақдам гуфт ва қайд намуд ки дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии кишвар масъалаи тафаккури миллӣ ва хатари таассубу хурофот ба таври васеъ матраҳ карда шуд. дар суҳбати озоду ошкоро ба ҳозирин муҳтавои тарбия ва такомули тафаккури миллӣ ки аз ҳуввияти сиёсӣ, нажодӣ, таърихӣ, фарҳангӣ, динӣ, мазҳабӣ таркиб меёбад, тарбияи эҳсоси худшиносию меҳандӯстӣ, таълими дурусти фарзандон дар оила ва мактаб, эҳтиром ва садоқат ба арзишҳои миллӣ ва давлатӣ, ҷойгоҳи эътиқоди динӣ дар ҷомеа, паёмадҳои хатарзои таассубу хурофот, бегонапарастӣ ба ҷомеа бо далелҳо ва мисолҳои мушаххас фаҳмонида шуд. дар мулоқот ҳамчунин дар доираи ин мавзӯъ мудири шӯъбаи маркази исломшиносӣ Абдулло Қодирӣ ва мудири шӯъбаи дин ва танзими анъанаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Илҳом Худойдодзода ва чанде аз иштирокчиён ибрози назар намуданд. мулоқотро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷамъбаст намуда ба меҳмонон барои мулоқоти судманд изҳори сипос намуд ва аз фаъолони шаҳр даъват ба амал овард саҳми назарраси худро дар истиқболи сазовори 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта бошанд. идомаи барнома зимни сафари кории навбатӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони иншооти ҷашнӣ дар ҷамоатҳои деҳоти Лоиқшералӣ, Вору ва Рӯдакӣ шинос шуд. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан аз рафти омодагиҳо ҷиҳати сазовор ҷашн гирифтани зодрӯзи шоири халқии Тоҷикистон Равоншод устод Лоиқшералӣ, шиносоӣ аз рафти бунёди иншооти ҷашнӣ, мулоқот бо сокинон ва огоҳӣ аз вазъи соҳаи кишоварзӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоатҳои деҳоти Лоиқшералӣ, Вору ва Рӯдакӣ сафари корӣ анҷом дод. моҳи майи соли равон ба зодрӯзи шоири халқии Тоҷикистон устод Лоиқшералӣ 85 сол пур мешавад ва ба ин муносибат мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баргузории маҷмӯи чорабиниҳои ташкилию фарҳангиро пешбинӣ намудааст. дар ин радиф раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз зодгоҳи шоир деҳаи мазори ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ дидан намуд. зимни боздид аз хона музей ва майдони саҳни муҷассамаи шоир дар маркази деҳа ба масъулини ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ, бахши фарҳанг ва дигар ниҳодҳои марбутаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷиҳати дар муҳлати кӯтоҳ ба анҷом расонидани таъмири ҷории онҳо, тозаи озода намудани роҳу кӯчаҳои деҳа, насби шиору овезаҳо ва дигар корҳои ободонӣ дастур дода шуд. дар идомаи боздид дар ҷамоати деҳоти Вору раиси шаҳри Панҷакент дар деҳаи Гулистон бо рафти бунёди майдончаи варзишӣ шинос шуд ва ин иқдоми ҷавонони деҳа шоиста арзёбӣ гардид.
гуфта шуд ки майдончаи варзишӣ барои бозии футбол, волейбол ва баскетбол пешбинӣ шуда бо саҳмгузории сокинони деҳа бунёд карда мешавад ва ҳоло корҳо барои симтӯркашӣ ва тахту ҳамвор кардани саҳни он идома дорад. дар ҳамин мавзеъ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 деҳа ки дар ҳолати садамавӣ қарор дорад дидан намуда бо омӯзгорон ва фаъолони деҳа суҳбат кард. пешниҳод шуд ки бо саҳмгузории сокинони деҳа ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр барои таълимгоҳ бинои нав сохта шавад. раиси шаҳри Панҷакент дар идомаи сафари корӣ бо мавзеи бунёди майдончаи варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 деҳаи Рукнобод шинос шуда ба бунёди он оғоз бахшид. тибқи лоиҳа он болопӯшида буда барои ташкили мусобиқоти варзишӣ дар ҳар фасли сол пешбинӣ шудааст. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар доираи сафари корӣ дар ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ дар деҳаи Марғедар бо рафти корҳои ороишии маркази савдо ва хизматрасонии соҳибкор Имом Исломов ки дар доираи нақшаи омодагиҳо ба 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон сохта мешавад дидан намуд. дар таҳхонаи бинои мазкур ташкили сардхона, дар қабати якум маркази савдои хизматрасонӣ ва дар қабати дуюм толори баргузории маъракаҳо пешбинӣ шуда ҳоло корҳои ороишӣ ва гаҷкорӣ идома дорад. дар ҳамин деҳа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рафти бунёди толори варзиш ва майдони парчами давлатӣ ки бо саҳмгузории сокинон сохта мешавад дидан намуда барои тезонидани корҳо дастур дод. дар идомаи сафари корӣ рафти бунёди маркази саломатӣ ва бинои нави муассисаи таҳсилоти умумии рақами 13 ба номи Файзулло Ансорӣ дар деҳаи Негнод мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. ба пудратчиёни бунёди ин ду иншоот ширкатҳои бинокории Асл ва Панҷакентсоз барои тезонидани суръати сохтмон ва дар муҳлати пешбинишуда омода намудани онҳо дастур дода аз сокинони деҳа даъват шуд ки бо бинокорон ҳамкорӣ намоянд. вусъат додани кишти баҳорӣ хоса кишти картошка дар муҳлатҳои мусоид тибқи қоидаҳои агротехникӣ ба роҳ мондани парвариши он зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти кишти баҳорӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамъияти деҳоти Лоиқ Шералӣ Рӯдакӣ ва Вору бо масъулон матраҳ карда шуд. дар ҷараёни иштирок дар ҳашари кишти картошка дар хоҷагии деҳқонии кошонаи ҷамъияти деҳоти Рӯдакӣ истифода аз таҷҳизоти картошкашинонӣ муҳим арзёбӣ шуда ба деҳқонон барои дар муҳлати кӯтоҳ анҷом додани он дастур дода шуд. зимни сафари корӣ ҳамчунин аз рафти кишти картошка ва истифодаи заминҳои кишт дар хоҷагиҳои деҳқонии навоботи ҷамъияти деҳоти Лоиқ Шералӣ, Ғаза, Гулистон, Тоҷикистони ҷамъияти деҳоти Вору дидан намуда барои тезонидани суръати кишти картошка ва дигар зироат истифодаи босамари заминҳои кишт маслиҳату дастур дода шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Шаҳбоз Қурбонов аз дафтари матбуоти раиси шаҳри Панҷакент. савдои одамон дар кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба зуҳуроти хатарнок табдил ёфта ҷинояти вазнин ба шумор меравад. бо мақсади пешгирӣ аз зуҳуроти савдои одамон бо иқдоми шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент силсила тадбирҳои маърифатӣ ва иттилоотӣ амалӣ гардиданд. дар кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон савдои одамон дар тамоми шак ҷинояти хеле вазнин ба шумор меравад. дар партави дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаи чорабиниҳои вазорати корҳои дохилӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз раванди номатлуб ва хатарноки савдои одамон аз тарафи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент пайваста тадбирҳои мушаххас амалӣ мешавад. дар кохи фарҳанги
шаҳри Панҷакент бо мақсади баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, махсусан наврасону ҷавонон ва кормандони масъули соҳаҳои гуногун вобаста ба пешгирии ҷинояти хеле вазнин савдои одамон машварати васеъ баргузор гардид. мавди зикр аст ки пеш аз оғози кори машварат ба иштирокчиёни он аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент маводи иттилоотӣ таҳти унвони савдои одамон чиз дар шакли китобча тақдим гардид. дар ин машварат нозири калони гурӯҳи корӣ ва кор бо ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мужда Нуруллоева пиромони паҳлӯҳои хатарноки савдои одамон ба ҳозирин гузориши муфассал дод ва аз иштирокчиёни ин машварати корӣ даъват намуд ки бояд ҳар як шаҳрванд аз ҷумла сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент хоса падару модарон ҷиҳати пешгирӣ аз ин ҷиноят яъне савдои одамон ки шаклҳои гуногунро доранд хеле ҳушёру зерак бошанд ва дар пешгирии ин зуҳуроти ҷинояткорона бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҳамкориро густариш бахшанд. дар ин ҳамоиш муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукрзода зимни суханронии хиш бори дигар таъкид намуд ки мутобиқи нақшаи корҳои тарғиботиву ташвиқотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар ҳамбастагӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хоса шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати пешгирӣ аз зуҳуроти хатарноки савдои одамон пайваста суҳбату мулоқотҳо анҷом дода мешаванд. дар машварат сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент полковники милитсия Шовалӣ Ташрифзода ба ҳозирин пиромони нуктаҳои асосии конвенсияи созмони милали муттаҳид оид ба мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба савдои одамон ва расондани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон маълумоти муфассал дод ва аз ҳозирин даъват ба амал овард ки мо бояд дар ин самт ҳамагон саҳми арзанда гузорем. дар ин машварат вобаста ба дигар масъалаҳое ки ба таъмини амният ва савдои одамон марбут аст андешаву мулоҳизаҳо баён карда шуданд. гузориши Аббос Ҳамросода ва Исмоил Холов. дар ҷамоатҳои деҳотӣ Халифа Ҳасан ва Сӯҷина бо иштироки муовини раиси шаҳри Панҷакент Эркин Хушвақтзода натиҷаҳои фаъолият дар се моҳаи якуми соли 2026 баррасӣ гардид. бо иштироки муовини раиси шаҳри Панҷакент Хушвақтзода Эркин дар ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан ҷамъ омад доир гардид. дар ҷаласа вазъи рушди иҷтимоию иқтисодии ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан дар се моҳаи аввали соли равон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. пас аз суханронии Хушвақтзода Эркин ҳисоботи раиси ҷамоат ва раисони маҳаллаҳо шунида шуд. тибқи иттилоъ дар ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан баҳри беҳбудии иҷтимоиёти ҳар як шаҳрванд тамоми имкониятҳоро барои таъмини пешравии кулли соҳаи хоҷагии халқ баланд бардоштани маҳсулнокии истеҳсолот равона карда шудааст. дар се моҳаи аввали соли 2026 ҷамоати деҳот дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзодаро сармашқи кори худ намуда ба зинаи баланди тараққиёт қадам ниҳода
барои иҷрои вазифаҳо баҳри баланд бардоштани некуаҳволии аҳолии ҷамоати деҳот, савияи дониши сиёсиву маънавии мардум кӯшишҳо ба харҷ додааст. дар 3 моҳи аввали соли равон дар ҳудуди хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоат баҳри амалӣ намудани супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати васеъ намудани кишти картошка дар 3 моҳаи аввал мувофиқи нақша 450 гектар нақшабандӣ карда шуда, ки дар якҷоягӣ бо кишоварзони ҷамоату деҳот ҷиҳати таъмини нақшаи пешбинишудаи кишти картошка тамоми чораҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида, дар давраи 3 моҳаи аввал 203,95 гектар гузаронида шуд. нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиши миллӣ дар даъвати баҳорӣ 46 нафар буда 46 нафар сафарбар карда шуд, ки он аз рӯи нақша 100%-ро дар бар мегирад. ҷиҳати омодагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ҳама чораҳо амалӣ гардида, аз рӯи нақша бунёди 61 иншоот пешбинӣ шудааст. дар давоми солҳои 2022-2026 64 иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор гирифтанд, аз ҷумла 3 иншооти соҳаи тандурустӣ, 3 иншооти соҳаи маориф, 6 маркази савдо ва 55 тои дигар иншоотҳо ба истифода дода шуд. дар фарҷоми ҷаласа нақшаҳо барои оянда таъкид гардидаву масъулин вазифадор гардиданд. чунин як ҷаласаи корӣ дар ҷамоати деҳоти Суҷина низ доир гардид. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбозҷон Қурбонов. мутобиқи нақшаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 деҳаи ёрии ҷамоати деҳоти ёрӣ рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ гузаронида шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар доираи нақшаи чорабиниҳои шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент дар масъали таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ба номи Бобо Раҷабзодаи деҳаи ёрӣ рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ баргузор гардид. мавриди зикр аст, ки ин чорабинӣ асосан дар варзишгоҳи ин муассисаи таълимӣ баргузор гардида, масъулин дар бораи омодагӣ ба рӯзи мудофиаи гражданӣ гузориш доданд ва таъкид шуд, ки дар ин чорабинии омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулодда аз ҷумла заминларза дар баробари кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ, инчунин гурӯҳҳои зудамал аз шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент, маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологӣ, хадамоти оташнишонӣ ва дигар мақомот иштирок доштанд. дар ин ҷо як барномаи хеле мукаммал баргузор гардид. муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукрзода зимни суханронии хиш изҳор дошт, ки воқеан ташкилу баргузории рӯзи мудофиаи гражданӣ барои омода сохтани шаҳрвандон, махсусан омӯзгорон ва хонандагон дар ҳолатҳои фавқулодда аз ҷумла заминларза аҳамияти хеле калон дорад. ҳамзамон аз тарафи роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва дигар мақомот дар синфхонаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 бо ҳайати омӯзгорон ва хонандагон суҳбатҳои ошкоро ҷиҳати омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ баргузор гардида, ба онҳо масъулин ва мутахассисони шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Панҷакент тавсияҳои мушаххас доданд. мавриди зикр аст, ки аз тарафи хонандагони ин муассиса расмҳои гуногун ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ ба маърази иштирокчиён гузошта шуд.
پس از برابری صدا دادن بانگ خطر آموزگاران و خوانندگان از سنخانه‌ها به بیرون برآمدند و اعلام گردید که عین زمان باید از حادثه زمین لرزه نجات یابند. در جریان به بیرون برآوردن خوانندگان چند نفر مجروح شدند که از طرف خدمات طبی در مدت خیلی کوتاه به آنها یاری اولیه طبی رسانیده شد. همزمان کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان که در اینجا یک گروه مخصوص عمل میکرد چند نفرانی که به عملهای جنایتکارانه مشغول بودند دستگیر کردند. همینطور این چاره‌بینی روز مدافع گراجدانی نمونوی در مسئله تحصیلات میانه عمومی رقم 9 دهه یاری از روی نقشه با نتیجه های خوب جنبست کردید و در جریان آن از طرف خوانندگان، آموزگاران برنامه ادبی و فرهنگی، نمایش مشق‌های ورزشی و آمادگی حربی پیشنهادی اشتراکیان گردید. سردار شعبه ریاستی کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گراجدانی ولایت سوق در شهر پنجکن پدپالکونک میرزاده امید پیرامون برگزاری روز مدافع گراجدانی نمونوی و نتیجه های آن به حاضرین معلومات داد. رئیس جماعت دیهاتی یاری و سرور مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9 نیز برای تشکیل و برگزاری چنین یک مشق‌های آمادگی در حالت‌های فوق‌العاده با راهبریت شعبه ریاستی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراجدانی ولایت سوق در شهر پنجکن عرض سپاس کردند. تاکید شد که تشکیل و برگزاری روز مدافع گراجدانی از جمله آماده ساختن شهروندان، آموزگاران و خوانندگان در حالت‌های زمین لرزه اهمیت خیلی کلان دارد و چنین تدبیرها در دیگر مؤسسه‌های تعلیمی شهر و دیهاتی پنجکن ادامه داده می شود. گزارش عباس همراساده و اسماعیل خالف. ساکنان جماعت دهاتی فاراب جشن جهانی نوروز را با برنامه‌های ادبی و فرهنگی تجلیل نمودند. معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی پیام شادباشی رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده را به سهم این ساکنان رسانید. وطن عزیز و محبوبی ما تاجیکستان بهشت آسا با طبیعتی زیبا، منظره‌های دلفریب، کل و دریاهای مصفایش توجهی هزاران سیاحی داخلی و خارجی را جلب می نماید. در تمام جهان درباره موضع‌های ناتکرار و طبیعت زیبای اسکندرکل، هفتکل، ارتوچ و دیگر جایهای تاریخی امان با خوشنودی حرف میزنند که این افتخاری هر یکی ماست. با وارد شدن به شهر باستانی پنجکند شخص همانا در نظرش شهری قدیمه سرازم. پنجکند قدیم موضع‌های استراحتی و فراغتی هفتکل، ارتوچ و ده‌های دیگر موضع‌های زیبا و تاریخی و تماشاباب به نظر می رسد. دهه فاراب نیز یکی از جایهای دیدنی هر یک شخص است، زیرا اینجا از نگاه اقلیم باد و هوایش فارغ است و منظره‌های طبیعت، کوه‌های آسمان بوسش همه را مفتون می کند. مردمانش باشد صاحب معرفت و مهمان نواز و مهنت دوستند. جماعت دهاتی فاراب 75 کیلومتر دورتر از مرکز شهر جایگیر شده نزدیک 12,000 اهالی در متحدی و یکدلی عمر به سر میبرند. شغل اساسی این دهه کشاورزی بوده. با استفاده ثمرناک عاقلانه زمین حاصل فراوان به دست آورده زندگیشان را پیش میبرند. جماعت دهاتی فاراب هنوز سالهای 30 قرن گذشته تشکیل شده. این زمان از 3 دهه عبارت است. امروزها در اینجا در 4 مؤسسه تعلیمی نزدیک 2700 نفر خواننده با تعلیم و تربیه فرا گرفته شده. 160 نفر آموزگاران پرتجربه شاگردان را در روحیه وطن دوستی و بنیادکاری به ویه میرسانند. همچنین در این دهات برای طبابت ساکنان یک بیمارخانه و یک مرکز سلامتی، اینچنین 2 بنگاه طبی با شرایط خوبی کاری فعالیت دارد.
сокинон мегӯянд чун соли ҷорӣ соли ҷашнист онҳо бо корҳои ободониву сабзгардонии диёри хеш санаи фархундаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро таҷлил хоҳанд кард. дар ҳақиқат пас аз омадан ба ҷамоати деҳотии Фароб худ баҳо медиҳед ки ин ҷо як макони беҳтарини сайру саёҳат аст. бинобар он ки Фароб яке аз дурдасттарин деҳаи шаҳри Панҷакент асту дар наздикии доманакӯҳҳо ҷойгир аст, табиати ин ҷо моҳҳои апрел-май хеле ва хеле зебо мегардад. бо мақсади хотирмон таҷлил намудани иди байналмилалии Наврӯз сокинони ҷамоати деҳотии Фароб чорабинии идонаи адабию фарҳангии тантанавиро баргузор намуданд ки меҳмонони он бо роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ ҳама иштирок доштанд. дар таҷлили ҷашни фархондаи Наврӯзи оламафрӯз намоиши ҳунарҳои дастӣ, хӯрокҳои миллӣ, омода намудани суманак ва дигар расму анъанаҳои миллӣ гузошта шуда буд ки муовини раиси шаҳри Панҷакент аз он дида намуда баҳои баланд дод. муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ зимни суханронӣ ҳамаи бошандагони ҷамоати деҳоти Фаробро бо иди байналмилалии Наврӯз муборакбод гуфта, паёми шодбошии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзодаро ба сами ҳозирин расонид. ҳамзамон аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба раиси ҷамоати деҳоти Фароб Бектемур Мансуров барои иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятиву сиёсӣ, саҳм гузоштан дар ободониву созандагӣ, бунёдкориву хуррамгардонӣ бо сипоснома қадрдонӣ карда шуд. баҳри хушҳоливу хотирмон таҷлил намудани иди байналмилалии Наврӯз аз тарафи бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент барномаи консертӣ пешкашӣ ҳозирин гардонида шуд. соли ҷорӣ соли таърихист, зеро мардуми бо фарҳангу бо маданияти тоҷик ҷашни фархундаи давлату миллат 35-солагии истиқлоли давлатиро хотирмон бо масъулияти бузурги ҳар як шаҳрвандӣ таҷлил хоҳем кард. чун ҳифз ва таҳкими истиқлол вазифаи муқаддас аст, аз ҳар як фарди ҷомеа ҳисси баланди масъулият ва саҳмгузорӣ дар рушду ободии ватани азизамонро талаб менамояд. пас биёед ҳама бо рафтори нек, тарбияи хуби намунавӣ дар ободониву хуррамгардонии саҳмгузор будан ин санаи хотирмонро ҷашн гирифта, онро чун неъмати бебаҳо ҳифз ва гиромӣ дорем. тамошобинони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.